дар ҳақиқат ин рамзист ки масалан имсол соли 30-солагии ҳамин истиқлолии Тоҷикистон аст. мо ба наздикӣ ҷашн гирифтем, ҳозирам ҷашн гирифта истодем ва 110-солагии устод Улугзода низ ба ин ҷашн бисёр иртиботи комил дорад. ин рамзист. Масалан халқи тоҷик дар ҳақиқат халқҳои форси тоҷик умуман ба фарҳанги дунё асосан масалан ҳамин сухан фарҳанг шоирони бисёр барҷаста, намояндагони барҷастаи илмро эҳдо карданд ва яке аз ҳамин намояндагони барҷастаи адабиёт ки дар давраи нави адабиёти тоҷик ба дунё гӯё эҳдо кард, ин устод Сотим Улугзода мебошад. устод Сотим Улугзода агар мо дар бораи зиндагии вай андак назар кунем, хеле ҳаёти душвор ва саргузаронидааст. ҳамун масалан ятимиро агар ба ёд биёрем, мо ҳамун аз рӯи субҳи ҷавонии мо масалан баъд аз он масалан ҳамин солҳои 30-ум ки як вақто масалан маҷбур шуд ки ба тарафи Қазоқистон рафта масалан чанд сол муаллимӣ кунад. махсусан солҳои 60-ум ва охири солҳои 60-ум масалан ки бисёр ман ҳукумати вақт қадри вайро кам донист. бинобар ин маҳз Сотим Улугзода дар ҳамун давраи гӯям ки аз ҳамун бозсозӣ сар карда дар давраи истиқлолият баъд аз он камтар ҳукумати худро рост кард ва боз гуфт ки масалан ҳамун ном ба вақте диҳанд ки дандон нест. акун вақте шуда буд ки масалан ин кас бояд ки кор кунад, зиндагӣ кунад, лекин аллакай пир шуда буд.